салом алайкум бародаро, хуш омадем ба канали Магатуб. Ман бо шумо ҳастам Муҳаммад Қурбонов. Бародаро, ҳатман дар канал подписатсия кунед, колокольчика зер кунед. Мо видеоро сар мекунем. Рафтем. Элисани Силва. Ин духтар модел мебошад, хеле аз моделҳои беҳтарин дар Бразилия мебошад. Ин духтар худаш дар Бразилия таваллуд шудааст ва аз кӯдакӣ орзуи модел шуданро доштааст ва билохира ба хостааш мерасад. Ва баъди ӯ қадди ин духтар хеле дароз мешавад ва оилаи ӯ хеле ба ташвиш меафтанд, ки қадди ин дароз аст ва ин духтарро ҳеҷ кас намегирад ва дар зиндагӣ мушкил мекашад. Вале ин хел намешавад. Ба номе аз писарои Ҷон ӯро дар синни 18 солагӣ ба занӣ мегирад ва аз ӯ 4 фарзанд ба дунё меояд ва то ҳол зиндагӣ мекунанд. Катусия Лай. ин хеле аз парраҳои хушҳол мебошад, ки дар Бразилия зиндагӣ мекунанд. Қадҳои инҳо 19,1 сантиметр мебошад. Инҳо худашон мегӯянд, ки худованд моро барои ҳамдигар офаридааст. Ва ин мард актёр мебошад, дар бисёри киноҳо нақш бозӣ кардааст ва хеле оилаи хушбахт мебошанд. Ҳатто номи инҳоро дар китоби Гиннес навистанд ва хеле ҷоизаҳо ба даст оварданд. Ҳатто ҳардуи инҳо модел мебошанд ва дар интернет хеле машҳур мебошанд. Акс гирифта дар интернет паҳн мекунанд ва яке аз моделҳои беҳтарин дар Бразилия мебошанд. ин зан дар Бразилия зиндагӣ мекунад. Ин дар синни 29 солагӣ ба шавҳар мебарояд. Шумо худтон як фикр кунед, ки чӣ хел занак дар пожарни кор мекунад. Занак дар пожарни кор мекунад, яке аз беҳтарин пожар мебошад. ҳатто бисёри вақташ дар машқ мегзарад, бо ҳамроҳи шавҳараш машқ мекунанд ва хӯрокҳои хеле ҳам калориядор мезананд. ва инҳо конкретно худашон мегӯянд, ки дору тамоман намезада. дар аян вақташ ягон дору зайагӣ нест, намезанад. қатъи шавҳардаш як хел машқ мекунад, зиндагишон хеле соз мебошад ва рафтесан. ин духтар дар Америка зиндагӣ мекунад. ин хеле боқувват мебошад. То 150 кило то 250 килоро даже бора мевардоранд, даже бештарам мевардоранд. агар ягон вақт мошинишон вайрон шавад, даже метавонад то ҷои мошинсозкунӣ мошина бубарад. метавонад бо як даст даже дивани дар болаш одам штагиай метавонад ки вардора. хеле занаки боқувват мебошад. яъне тамоман дору гуфтани гап нест. хеле зани боқувват мебошад. нисбати уш камтар танааш бақувват нест, не ки хеле ҳам организмаш бақувват мебошад. Мариям. ин занак дар Африқо зиндагӣ мекунад. ин занак 45 фарзанд ба дунё овардагиай, ки ҳатто дар ҳар як вақти таваллуд 5-6 фарзанд ба дунё овардагиай. яке аз занаҳое мебошад, ки рекорд задагиай. 45 фарзанд хеле нишутка мебошад. хеле аз зиндагиш розия ва ҳар як фарзандашро аз инаш
камтар дӯст намедорад, ҳамаша як хел дӯст медорад. бо шавҳараш хурсанд мебошад ва мехоҳанд ки ин фарзандоро ба воя расонанд, то пешравӣ шавад ва аз ҳамаи фарзандонашон розӣ мебошанд. бародаро, шумо чӣ гуфтед ин ҳамин масъала? ба фикри ман бисёртарак нестае? хайр, шумо дар комментария ҳатман фикротонро бинависонед. ишам дар Америка зиндагӣ мекунад. ин занак бисёр фарбеҳ мебошад. ҳатто дар ҳар рӯз бо телефон чиз программа чӣ мефаҳмам, давлен мегӯянд, чӣ мегӯянд, намехел мефаҳмам кори дила да. ҳар рӯз намехел шуша маҷбур мекарда месанҷад ва ё зиндагӣ хелеам хуб, зиндагӣ беҳтар доранд. ва ин занак ягон кор намекунад дар чӣ, фақат ин сурат мегиранд дар интернет. шуш канал доранд, мақсад махсус сайт доранд ки фақат сурат гирифта мепартоянд. типа моделворӣ. инҳо чӣ мекунанд? Шӯӣ ҳамин чӣ коре ки бояд занак бикунад, ҳамин шуш мекунад. махсус дорувое бо мехӯрдад ки барои фарбеҳшавӣ мебошад, истеъмол мекунад. хӯрокҳои хелеам барои фарбеҳшавӣ буда истеъмол мекунад. хеле занаки надар кардад. шумо ҳатман бародаро фикротонро бинависед дар комментария.